мекунем и камтар дизайну духташ дигар таракай ҳамаша ҳозир ба шумо нишон дош кружева дорам ҳар якташ духтагӣ марҳамат қати гаҳвора қати матрасҳои даруни гаҳвора марҳамат дута матрас дора яъне дута тахпушта ҷои сибаш тайёре материал у нас хай тахпуштакош простин мебиёяд простин уже қати ҷои сибаш тайёра кард материал турецкий сатинай беҳад мулоимачаш дастбандакош ай пеш нишонтим тарзи духтанша бинед ҳамаш рости аккуратный ду тарафай тарафш сатинай дарунаш септифон дора ба ҳазур ёра шуштан мумкинай дои дастбандак ай хели материал мебиёям якамру пушакшай иам хеле барои ҳар рӯзашай двухсторонай тарафш сатинай сабкакай ҳар рӯзда спокойно истифода мебаред гавра бетур мебиёяд роли турша инами рӯпушаки дигариш истифода мебаред